Ассалому алейкум бародаро, аз яке аз стансияҳои Лондон, яъне ки инҷа яке аз стейшн меган ё ин ки стансияҳои калонтарин дар Лондон ҳаст ба номи Stratford Station, яъне ки стансияи Stratford беҳтарин ҷо аст ва бисёри бародару акоу мо дар ҳаминҷа зиндагӣ карда буданд, карда истоданд, медонанд. Манам хеле нишон метем, яъне ки Stratford Station. Аз ҳамин стейшн бисёри шаҳрвандои мо метавонанд ки ба чандин садхайро ё ки ба чандин линияҳои Великобритания, ба чандин шаҳрҳошу районош бираванд ва бибинед ки инҷа чӣ буда мана Central Line, Delaware, Elizabeth Line, Overground, National Railways, ҳатто ҳамун поездҳое ки ба дигар самтҳо мераванд, яъне ки ба дигар самтҳои Лондон аз ҳаминҷа рафт мераванд ба дигар шаҳрош. Ман ҳамин гуна аст, хостум боз як бор барои шумо нишон битам. Ин ҳамин гуна аст, ҳатто озу медорем дарунша мебинем, даруни метроҳоша, яъне ки чӣ гуна ҳастанд. Аслан ин стансияи Стратфорд мебошад. Мана беҳтарин ҷо аст ва ин шабона аст. Мана чӣ гуна баста мешавад. Мана гуна аст. Мана баста шуд ва даруни метрош ана ҳамин гуна аст ва айни ҳол боша шаб аст. Мо мерем аз тарафи Стратфорд ба Вестминстер, яъне ки айни ҳол дар наздикии Вестминстер стейшн зиндагӣ мекунем. Ин Вестминстер яке аз стансияҳое ки дар центри Лондон, яъне ки Лондон ҳами стансияҳош ба зона ҷудо мешавад, дар якум зона аст. Ман ҳамин гуна аст. дар онҷа зиндагӣ мекунем, шабона рафта истодем дар тарафи Вестминстер стейшн. дигар боз чиз мехоҳем бигӯем. Ман ҳамин гуна аст даруни ҷое ки мерафтагишон ки стансияҳош, яъне ки бибинед айни ҳол мо қарор дорем дар Стратфорд, яъне ки ҷа Стратфорд, пас мо мерем то Вестминстер. Дар назди Вестминстер инҷа чӣ хеле ки мебинед, ин Вестминстер дар ҳамин ҷа Биг Бен аст, дар ана ҳамин стансия Биг Бен аст ва ҳатто метавонед ки дар наздикии Вестминстер ана ҳамин Вестминстерда бароен ҳамин ки баромаден уже аллакай Биг Бен мешавад. ё ин ки шумо метавонед аз Вестминстер бароен, пас аз тарафи дарё чархофалак, яъне ки Ая Лондон ё ин ки карусели калонтарини Лондон аст. ҳатто агар ки хоҳем барои каруселша дидан, аз Ватерлӯам дида мешавад ва Ватерлӯам ҳамин гуна аст ки яке аз стансияҳои калонтарини дар Лондон ҳаст. ва чӣ хеле ки мебинед инҷа ки бошад Лондон Бриҷ, яъне ки мости калонтарини Великобритания ки Лондон Бриҷ мегаша, яъне ки Тавер Бриҷ мегаша, дар ҳамин стансия аст. яъне ки мосте ки дар китобҳо мебинем ё ки дар дигар ҷоҳо. ва чӣ хеле ки мебинед ин садхайрош, яъне ки ба зона ҷудо мешавад. Мана зона 1, зона 1, зонаи 2, зонаи 2 ва 3. ва аз ин тараф боша вақте ки 1 шуд, бо аз ин тарафшам ҳамин гуна мешавад. Зонаи 2, зонаи 3, зонаи 4, зонаи 5, ҳамин гуна. ин зонаҳош аст. ва ин ҳол мо омадем дар наздикии стансияи West Ham. Мана ки чӣ хеле ки мебинед West Ham расидем. мана ҳама ҷо оромӣ аст, чунки шабонрӯз аст, на мардум хеле кам аст, на он қадар бисёр аст. West Ham. Change here for the District, Hammersmith and City lines, DLR and National Rail services. ҳамин гуна баста мешавад. аз тарафи дигар боша чӣ хеле ки мебинед, ҳаракат кунед вақте ки омаден нишастен. инҷа аслан ҷои дар инҷа махсус ҷо барои пиронсолон ё ки барои маризон ё ин ки барои занҳое ки ҳомиладор ҳастанд ё ки кӯдаки хурдсол доранд, ин ҷо танҳо барои ҳамонҳо аст. ва аз ин тараф мехоҳем ки дар ҳар куҷоеш ки шумо бишинед, ё ин ки аз дигар тарафам ҳамин гуна ҷойҳо аст ки танҳо барои калонсолон ё ки барои пиронсолон аст. ва бисёри бародарои мо омада дар ҳамҷо мешинанд, ҳамин чиз мумкин нест
ва ҳаракат кунед ки ягон пиронсол омад ҷошон бутаем ва чихел ки мебинед ҳамин нарса шлегааст. салому алайкум. мана ҳамин гуна тозагии метроҳошон чунки шабонга аст камтар тоза аст. пас мерем ҳозир нишон метем аз дигар тараф чӣ гуна аст вагонош ва ҳаракат кунем ки бародарҷоно ҳангоме ки дар ҳами метро мешинен ё ки рафтанда ҳаракат кунен шабонгаҳ дар байн бишинен, чунки шабонгаҳо бисёри дуздҳо, телефон дуздҳо ё ки шахсоне ки хеле ки чӣ гуна меган, яъне ки бисёро аз ақлшон бегона ҳастанд, шояд чизои шуморо бидизанд ё ки дуздида ҳангоме ки ҳамин дар баста мешавад шояд бидизану бигрезанд. Шумо успед намекунед ва беҳудае ки барои ягон полисияда муроҷиат кунед, ягон ҷода муроҷиат кунед ки битиянта и дуру дуроз история яъне ки чиз аст. Ба ҳамин хотир шумо наметавонед ки ҳамин корро бикунед. Ба ҳамин хотир ҳаракат кунед дар байн бишинед. Мана Canning Town. Canning Town. For DLR, including services to the Excel Exhibition Centre, London City Airport. ва ҳол мо тарафша нишон метем. бибинед ин тарафаш яъне ки дигар яъне ки чи аст, чӣ мегӯяд, караван мегӯяд ё ки дигар линия аст. мана гуна аст. вақте ки шумо шабонгоҳ тоқа мерен дар метроҳошон ё ки дар ягон ҷо, махсусан апаҷонова ва апаҳо модарое ки меоянд, ҳаракат кунед агар шабонгоҳ чунки аз ягон мероприятия бармегарден ё ки аз кор бармегарден, ҳаракат кунед дуртар бишинед. худованд ҳаматона нигаҳбон. ассалому алайкум аз Лондон.